ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. рӯзи 6 июн дар Москва турнири ACI 187 баргузор мегардад, ки дар карди асосии ин турнир ду ҷанговари тоҷик баромад хоҳанд кард. Муборакшоев бо рекорди 7-0 зидди Азамат Ҷигаев бо рекорди 9-5 дар вазни миёна ва Ҳафиз Сакибеков бо рекорди 10-2 зидди Энрике Барзолав бо рекорди 21-9 дар вазни сабук. Чӣ гуна ки қайд кардем, турнир рӯзи 6 июн дар шаҳри Москва мегузарад ва мо ба варзигарони тоҷик омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаҳои дурахшон орзумандем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин дӯстони мо шуморо аз Москва ва Московский област гирифта бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон Теҷа салом расонед. Роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз Оливейра баъди турнири UFC 315 ба сардори UFC Дана Вайт ва матчмекерҳои UFC муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: ин чӣ гуна шоми беҳтарин буд, хонумон ва ҷанобон. Дана Вайт, Шон Шелби, Хантер Кембел, мо омодаем ва аллакай дар даст ручка дорем, навиштааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки пеш аз турнири UFC 315 Дана Вайт тасдиқ кард ки Илия Топурия бо Чарлз Оливейра меҷангад агар ки Ислам вазни худро иваз кунад ва чӣ гуна ки мебинем Оливейра омодааст ки бо Топурия муҳориба гузаронад. барои чӣ ин имкониятро ба Арманд Сарукян надодан, мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес шарҳ дод: агар ки ман мураббии Арманд Сарукян мебудум, ман ба ӯ мегуфтум ки корҳои шударо бояд ба назар гирем ва коре ки бо ту шуд, чӣ гуна ту UFC-ро ранҷонди вақте ки аз муҳорибаи унвонӣ даст кашидӣ, акнун ту бояд чизе аз даст додаро бо як муҳориба баргардонӣ ва барои қабул кардани визов тайёр шав. агар ки онҳо ба ту 7-ум рақами рейтингро медиҳанд ё ин ки 10-ум рақам ё 15-ум рақами рейтингро, қабул карда ӯро шикан. ин рақибро шикан ва исбот кун ки ту ҷои худро арзандаӣ. агар ки ту муҳорибаи вазнин гузаронӣ, ин маънои онро дорад ки ту ҷои худро арзанда нестӣ. барои ҳамин маслиҳати ман ба ӯ: муҳорибаро қабул кун ва рақибро шикан. ҳамин гуна ба онҳо исбот кун ки аз ту зуртар нест ва ту арзандаи муҳорибаи унвонии. агар ки ту пешниҳодҳои онҳоро қабул накунӣ ва бо ташкилот маслиҳат карда натавонӣ, ин кор барои ту хуб ба анҷом намерасад. ту Ҷон Ҷонс нестӣ ки ба онҳо шартҳои худро гузорӣ. ҳамчун мураббӣ ман ба ӯ ана ҳамин гуна маслиҳат медодум, лекин агар ки ӯ бо ин маслиҳати ман розӣ намешуд, ман ҳама қарори ӯро қабул мекардам ва дастгирӣ мекардам, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Арманд Сарукян гуфт ки UFC ба ӯ муҳориба зидди Матеуш Гамрот пешниҳод карданд, лекин Арманд розӣ нашуд. ба фикри шумо дӯстон, Арманд бояд муҳориба зидди Гамротро қабул мекард ё ин ки бояд дигар муҳориба гузаронад? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. варзигари тоҷик ҷангвари бебохти вазни сабук UFC Нурулло Алиев тамринҳои худро оғоз кард. шаби гузашта ӯ дар саҳифаи инстаграми худ як порчаи навори тамринҳои худро нашр кард. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш Нурулло Алиев падарашро аз даст дода буд ва баъди марги падар тамринҳоро нав оғоз кард. бо эҳтимоли калон мо Нурулло Алиевро дар турнири Озарбойҷон намебинем, чунки то турнир тақрибан як моҳ мондааст ва Нурулло омода шуда наметавонад, лекин метавонад ки дар турнири Абу-Даби баромад кунад. айни замон рекорди уқоби тоҷикӣ 10-0 аст. дар UFC бошад ӯ ду муҳориба гузаронида дар ҳар дуяш бо қарори доваро пирӯз шудааст. бояд гуфт ки 2 соли охир барои Алиев соли вазнин буданд. аввал ӯ осеби вазнин гирифт ва баъдан марги падар, лекин Нурулло нишон дод ки на танҳо ҷисман сахт аст, балки ҳамчунин рӯҳан низ ӯ сахт аст, ки бо чунин мушкилиҳо рӯбарӯ шуда онҳоро паси сар кард ва ба сӯи орзуҳои худ рафтан ва чемпиони UFC шуданро идома дода истодааст. мо ба Нурулло танҳо барор хоҳонем ва муҳорибаҳои ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.